аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. имон овардани Билқис. паёми Сулаймон алайҳиссалом ба Билқис расид ва сахт дар ҷони ӯ нишаст. дар камоли майлу рағбат оҳанги сафар кард то ба назди Сулаймон биёяд. ӯ бар гузаштаи худ бисёр таассуф хӯрд ва молу бисоти салтанатро чунон раҳо кард ки ошиқон ному нангро. ғуломону канизони зебо дар назараш монанди пӯсти пиёзи гандида намудор шуданд. тарки молу мулк карду ончунон ки ба тарки ному нангон ошиқон. он ғуломону канизони баноз пеши чашмаш ҳамчу пӯсида пиёз. боғҳову қасрҳову оби руд пеши чашм аз ишқ гулхан менамуд. Сулаймон аз дили Билқис огоҳ шуд, зеро каз дили ӯ то дили ӯ роҳ шуд. Сулаймон аз ҳамон дур дид ки Билқис чисон аз ҳама чиз дил кандааст, ҷуз тахташ, ки тарки он барояш бисёр душвор буд. аммо шарҳи ин ки чаро ӯ ба тахти Сулаймон ин андоза дил дода буд, суханро ба дарозо мебарад. гар бигӯям он сабаб гардад дароз, ки чаро будаш ба тахтон ишқу соз. тахти Билқис бисёр бузург ва интиқолаш аз ҷое ба ҷое мушкил буд. илова бар он аҷзои бисёр зарифе дошт ки ҳамлу нақл ба он осеб мерасонд. Сулаймон гуфт гарчи саранҷом алоқаи ба ин тахту тоҷ низ аз дили Билқис берун мераванд, аммо дар ин ҳоли ҳозир ба онҳо дилбаста аст. хост то он тахт назди Сулаймон биёяд ва Билқис аз он ҷудо нашавад. аҳримани ба Сулаймон гуфт: ман метавонам он тахтро ин ҷо биоварам, қабл аз он ки ту аз ҷоят бархезӣ. аммо Осаф бархосту гуфт: ман ба кӯмаки исми аъзам он тахтро дар як лаҳза ҳозир меоварам. ва чунин кард. гуфт ифрите ки тахташро ба фан ҳозир орам то ту зин маҷлис шудан. гуфт Осаф: ман ба исми аъзамаш ҳозир орам пеши ту дар як дамаш. ҳозир омад тахти Билқис он замон, лек зосаф назфани ифритиён. Сулаймон бо дидани тахт худоро сипос гуфту шукр гузорид. он гоҳ рӯ ба тахт намуду гуфт: ту одамҳоро гирифтори худ мекунӣ. пеши чӯбу пеши санги нақшканд, эй басо гӯлон ки сарҳо мениҳанд. ин гуна буд ки тахти Билқис қабл аз расидани ӯ назди Сулаймон омад. хез Билқисо, биёву мулк бин, бар лаби дарёи Яздон дур бичин. хоҳаронат сокини чархи санӣ, ту ба мурдорӣ чӣ султонӣ кунӣ. хоҳаронат рози бахшишҳои род, ҳеҷ медонӣ ки он султон чӣ дод. ту зи шодӣ чун гирифтӣ таблзан, ки манам шоҳу раису гӯ сухан. Билқис ва ҳамроҳон бо истиқболи Сулаймон ба қасри ӯ даромаданд. ба маҳзи вуруд Билқис тахти худро бо ҳамон ороишоту резакориҳо дар канори тахти Сулаймон дид. хост ба тарафи он биравад, аммо дарёфт ки бояд аз обнамои кӯчак бигзарад. дурахши нур дар булур чунон буд ки ӯ ҳаракати мулоими обро дар обнамо мушоҳида мекард. пас доманро боло зад то аз он об бигзарад, аммо пояш тар нашуд. аз ин рӯ сахт тааҷҷуб кард ва бо нерӯи илоҳӣ ба нишонаҳои қудрати худованд пай бурд. пас дучори хиҷолату шарм шуд ва ба Сулаймон ва худои ӯ қаблан имон оварду гуфт: худовандо, ман то кунун ба нафси худ ситам кардам ва дергоҳист ки худро аз раҳмати нури ту маҳрум сохтам. инак бо Сулаймон дар баробари ту таслим мешавам ва аз жарфҳои дил ба итоат аз ту мепардозам. ҳамоно ту меҳрубонтарини меҳрубонони. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.